Инна лиллоҳи ва инна илайҳи роҷиун. Салом дӯстон ва ҳаводорони канали Дӯстон Груп. Боз як ситораи тобнок аз дурахши санъати овозхонии эстрадаи тоҷик моро тар гуфт. Дамирбек Олимов субҳи имрӯз бар асари як садамаи нақлиётӣ даргузашт. Дар ин бора дӯстону наздиконаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар медиҳанд. Як манбаъ аз наздикони овозхон гуфт, ки ӯ шаб дар як тӯй дар тарабхонаи боғи миллии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров будааст ва субҳи имрӯз соати 3 ҳангоми аз ин тарабхона рафтан дар роҳ бо ду навозандааш ба садама дучор мешаванд. Онҳоро ба беморхонаи рақами 1 шаҳри Хуҷанд мебаранд, ки мутаассифона дар беморхона Дамирбек Олимов мефавтад. زندگی باقیست یاران میروند در شماری به شماران میروند. Дамирбек Олимов 20 марти соли 1989 дар ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд таваллуд шуда буд. Баъд аз хатми мактаби миёна солҳои 1995-2004 дар донишкадаи санъати ба номи Содирхон ҳофизи шаҳри Хуҷанд дониш андӯхта онро хатм кардааст. برای عاشق گلستان گل ازارا میروم. فعالیت آوازخوانی خود را از سال 2009 آغاز کرده است. در انسامبل ششمقام خوانی نور خوجند با راهبری هنرمند مردمی جورابک مرودوف و در دسته صدای سوخت کار میکرد. آرزومندان و یادی روزی نه روزی برف و روزی باران میروم. оиладор аст ва соҳиби 3 фарзанд, 2 писару 1 духтар. ба наздикон сабри ҷамил металабем. ассалому алайкум бинандагони азиз. мо қарор дорем дар оромгоҳи учоб ки тамоми бузургон дар инҷо хоб рафтанд. мо дар назди ҳазрати устод лоиқ шерилӣ ки мо ба наздики 80 солаги устодро ҷашн гирифтем ва имрӯз омадем ба тамоми бузургҳо, шоиро, нависандаҳо, ҳунармандои маҳбуб, варзишгаро, тамоми инсоне ки барои миллат хизмат карданд дар ҳаминҷо ҳастанд, дуои хотир кардем ва 4 мисраи устод лоиқ хотирам омад ки нав оҳанг баста истодем. ман мехоҳам ки барои шумо хонда дода бошам. ҳар замон дар зиндагонӣ бишнавам панди که درختی عمر دارد ریشه پیوندی دیگر. گر خیرتمند پرارمان رفت از روی زمین باز در روی زمین روید خیرتمندی دیگر. گر خیرتمند پرارمان رفت از روی زمین باز در روی زمین رویت خیرتمندی دیگر. تشکر زیاد. الهیم گذشته‌ها را خدا رحمت کند و زنده باد. خداوند عمری بابرکت.